чун ҳар вақта ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. 1 сентябр рӯзи донишро ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистон табрик таҳният мегӯям. Шахсан ба вазири маориф, ба муовинои вазири маориф, ба роҳбарҳои мактабҳои олӣ, ба роҳбарҳои мактабҳои миёна, ба он қалавурҳое ки барои бо тартибу бо низом гузаштани дарсҳо дар дарвозаҳо истодагиен, ба шумо, ба он модарону хоҳароне ки уборчистан хоб мактабҳоро тозаву озода нигоҳ медоранд, ба ӯо ба ҳамаи шумо табрику таҳният мегӯям ва аз Аллоҳи пок хоҳони он ҳастам ки Аллоҳи пок ба шумо умри дароз, тани саҳат, мағзи солим, хушиҳои зиндагиро насиби рӯзитон гардонад. Чӣ муроду мақсаде дорем, ба он муроду мақсад нектон бирасед. Аллоҳ